ҷудои ҷаҳон битри соза дар баробари ҳамин чеҳра Ким Ҳайон шикаст хӯрда буд дар муддати 3 дақиқаи 39 сония бо 2 вазаре, вале ин маротиба бахти ӯ омад кард. ибтидо аз овчи истифода кард, ҳамон усулҳои маъмулӣ ки дар ҷудо роиҷ ҳастанд, баъдан ҳамон калуки маъмулии беруниро ба кор бурд ва хеле моҳирона тавонист ки дар фосилаи нисбатан камтар баранда шавад ва медали биринҷии аввалро ба даст овард. бибинед чӣ гуна ҳам тамом кард. дар ҳамон лаҳзаҳои аввал як бор дигар мушоҳида мекунем таъсирҳои оҳистаро ки чӣ гуна шиянки ду нишони нуқраи мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои ҷаҳонро дар корнома дошт. ин маротиба дар баробари як ҳарифи нобобаш истода натавонист. мавқеияти мувофиқро аз дастон ҳариф бисёр мувофиқ гирифт. аз сари ҳарду остини ҳариф моҳирона қапида буд ки ин боис ба иҷрои як усули зебои рақобати ниҳоӣ варзишгарони сангинвазн дар бахши занон ягон ҷузъиёти ҷолиб надошт. фақат чанд маротиба буд ки ҷулия толафуа майли иҷро кардани усулҳои хубро дошт, вале дар охир хеле хаста шуд ва пуркории Акира Сон бештар ба назар мерасид ва севумин корди зарди ҷазои Ошидо ба ҷулия толафуа дода шуд ва ба василаи хамсукумаки Акира Сон ба чаҳорумин нишони тиллои худ дар чемпионатҳои ҷаҳон расид. собит кард ки дар бахши занон қудрати ҷоҳониҳо нисбат мушоҳида кардем. хушҳолиҳон гуфтугӯ мекардем аз ҳар кадоми онҳо ки мехостем мусоҳиба бигирем, бо мо мусоҳиба медоданд, ҳам Алишер Юсупов, ҳам Музаффарбек. ва бубинем наворҳои сӯзкардашударо чӣ гуна дар ҳамон они воҳид ки мавқеиятро барои аз дасти ҳариф гирифтан дарёфт кард, фавран ба ҳамон равиш мубориза кард, аз дасти ҳариф сахт қапид ва ба ҳамин васила ин яке аз усулҳои хатарнок аст. дар сурати фавран таслим нашудан эҳтимол дорад ки дасти ҳариф осеби ҷиддӣ бинад. ба ҳамин тартиб Алишер Юсупов аввалин медали биринҷӣ дар корномаашро рақам зад ва дар як рақобати ҳассос ки ватандори ҷудои ҷаҳонро аз садироҳ бардошт. мухлисону ҳаводорони ҷудои тоҷикро дар маҳалли баргузории мусобиқот мушоҳида мекунем. дӯстони ба ҳамин тартиб дӯстони азиз, ягона умеди медал аз мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон барои тими миллии ҷудои тоҷикистон дар ин рақобат ноком шуд. бубинед вуруд ва ҳалуки маъмулии худ шуд, вале дасташро раҳо кард. дар ана ҳамин ҷо буд, дасти чапашро раҳо кард ва ин зидди ҳамла иттифоқ афтод. ҳамон то ин ҷо расидани Тимур Раҳимов ҳам корномаи хубе буд, вале дар баробари Инал Тасоев наметавонад аз ҳамон усулҳои мавриди назараш кор бигирад ва ин маротиба ҳамла ва бубинед, ин ҳам як зидди ҳамлаи моҳирона. ҳамон ва ин ҷо доварон чаро имтиёзе надоданд ба Инал Тасоев. як бори дигар бубинем, ин 100% имтиёз аст дӯстони азиз, 100%. султони сангин вазнҳо акнун вазаре мегирад. бубинед ва бубинем акнун наворҳои сӯз кардашударо чӣ гуна имрӯз ҳақситоӣ шуд дар баробари ин чеҳра. Инал Тасоев як зидди ҳамлаи моҳирона дошт, онро ба намоиш намегузорад. бубинед ва ҳамон сумигаеши томоенаге ки теҳди ренер иҷро кард, фани худандоз ба пушт ва баъдан ҳарифро
بعضی از طرفگیری های داوران را هم مشاهده کردیم در این رقابت ها، اما متاسفانه در هیئت این